Ассалому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳ. Имрӯз дарси 17 мо. Аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Идғом чист? Ҳарферо ба ҳарфе дарованда хондан. Идғом чанд хел мешавад? Ду хел. Бо ғуна, бе ғуна. Ғуна чист? Аз димоғ баровардани овоз. ҳарфҳои идғоми бо ғуна чандта аст? Чорта. ҳарфҳои идғоми бе ғуна чандта аст? Дута. Аъузу биллаҳи минаш шайтони раҷим. Бисмиллоҳи роҳмони роҳим. Коф пеш ку, те зер ти, бе забар ба, кутиба. Зол пеш зу, коф зер ки, ре забар ра, зукира. Ре пеш ру, коф зер ки, зе забар за, рукиза. Ре пеш ру, фе зер фи, айн забар а, руфиа. Зе пеш зу, бе зер би, ре забар ра, рубиза. Ғайн пеш ғу, фе зер фи, ре забар ра, ғуфира. Фе пеш фу, те зер ти, ҳе забар ҳа, футиҳа. Коф пеш ку, фе зер фи, ре забар ра, куфира. Айн пеш ӯ, фе зер фи, ё забар я, уфиа. Вов пеш ву, айн зер и, дол забар да, вуида. ҳе пеш ҳу, дол зер ди, ё забар я, ҳудия. Бе алиф забар, бе алиф забар, бе алиф зер би, мим пеш му, дол бо ё забар дой, бимудой. Алайҳи сиротин мустақим. Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо.